дина дар садамаи нақлиётӣ дар давлати Русия аз дунё гузашт. айни ҳол дамор қарор дорад. коди карта якаша, қатъи рақамҳои телефони якаш дар ҳамин болои экран менависем. бародаро, илтимос кадоме ки метавонад кӯмак кунад ҳамира, то ин ки ҷасади ҳамира аймор бигирему тоҷикистон рӯй кунем. кадоме кӯмак мекунад пешаки раҳмат бародаро. боқӣ дар амони Аллоҳ. Никак его увидеть. Куда? Зачем снимаете?